дар даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии сайри гули лола аз ҷониби намояндагони шаҳру ноҳияҳои мамлакат навъҳои гуногуни гулу буттаҳои ороишӣ, гули лола, намоиши либосҳои рангу ранги миллӣ, анвои хӯрокҳои миллӣ, ороишоти рангину ҳунармандонаидастони модарони тоҷик пешниҳоди сокинон ва меҳмонони пойтахт гардонида шуд. бо ҳамагии ороишоти баҳорона ва рангу ҷилои гули лола боғи фарҳангӣ фароғатӣ ба номи Абулқосим Фирдавсии шаҳри Душанбе ҳамин гуна зебову идона буд. бояд қайд кард ки ин тадбир ба хотири баланд бардоштани сатҳи донишу маърифат, фарҳангу ҷаҳонбинӣ, бедор намудани завқи зебоипарастӣ дар зеҳни ҳар сокини мамлакат, ободу зебо намудани ҳар хона, кӯча, маҳалла, деҳат, деҳот, шаҳрак, ноҳия, шаҳр, вилоят ва ҷумҳурӣ буда, он ба истиқболи сазовори ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ гардидааст ва аз соли 2019 ин ҷониб идома дорад. тавре гуфта мешавад, баргузории озмун эҳёи анъанаҳои ниёгон дар самти эҳтиром ба тамоми зебоӣ, ободонӣ ва хуррамии муҳити атроф, бедор намудани муҳаббати сокинон ба гулпарварӣ, ҳифзи мероси табиӣ ва дар ин замина ҷалби сайёҳону рушди соҳаи сайёҳӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. дар тадбири имрӯза масъулини дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе суханронӣ карда таъкид доштанд, ки асосан гули лола ва озмуни ҷумҳуриявии сайри гули лола баёнгари ватани наврӯзии тоҷикон буда, як рукни таърихии ҷашни наврӯзии оламафрӯз ва эҳёи суннатҳои мазкур дар самти дӯст доштани табиат ва зебоипарастии мардум маҳсуб мешавад. тавре зимни натиҷагирӣ маълум гардид, дар тадбири имсолаи сайри гули лола шаҳри Душанбе соҳиби шоҳҷоиза гардид. дар наминаи боғи беҳтарин боғи фарҳангӣ фароғатӣ ба номи Аҳмади Дониши шаҳри Душанбе, гулгашти беҳтарин гулгашти назди сирки давлатӣ, вилояти беҳтарин вилояти суғд ва гулпарвари беҳтарин Гулнигор Ғафурова, кормади муассисаи давлатии боғи Ғалаба ҷойи аввалро соҳиб гардиданд. ғолибон бо ифтихорнома мукофотҳо сарфароз гардонида шуданд.